мусобиқаи кушоди ҷумҳуравии оид ба бокс барои дарёфти ҷоизадори бозиҳои тобистонаи олимпии шаҳри Лондон Мавзуна Чӯриева дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба намудҳои якҳарба баргузор гардид. Ёдовар мешавад, ки дар мусобиқаи мазкур дастаҳо аз шаҳри Душанбе, вилоятҳои Хатлону Суғд ва шаҳру навоҳии Тобеи Марказ иштирок намуданд. Қайд гардид, ки намуди бокс дар Тоҷикистон дар ҳоли рушдёбӣ қарор дораду сол таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба ин ришта бештар мегардад. Бешак бо бунёди иншооти наву фароҳам овардани шароити мусоиди машқу тамрин, иштироки мушзанони мамлакат чӣ дар мусобиқаҳои минтақавию байналмилалӣ ва чӣ осиёиву ҷаҳонӣ назаррас гардида истодааст. Аз ҷумла дар бозиҳои тобистонаи олимпии шаҳри Париж ба боксчии мо Давлат Болтаев муяссар гардид, то ба гирифтани медали биринҷи Ноил гардад. Албатта ин муваффақият боис шуд, то диққати кӯдакону наврасон ба риштаи бокс бештар гардад. ҳадаф ва мақсад аз баргузории чунин чемпионату мусобиқаҳо ин пеш аз ҳама интихоб намудани чеҳраҳои нави варзиш ва сафарбар намудан ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ мебошад. дар мусобиқаи бокс барои дарёфти ҷоизадори бозиҳои тобистонаи олимпии шаҳри Лондон Мавзуна Чӯриева варзишгарон аз рӯи 13 вазн бо ҳам рақобат карданд. дар вазни 71 килограмм Фаррух Раҷабов бо пироҳани сурх аз шаҳри Душанбе ва Муҳаммад Ашуров бо пироҳани кабуд аз шаҳри Кӯлоб бо ҳам қувва озмоӣ намуданд. Рақобат ҷолибу пуршида гузашт. Аз истифодаи дурусти тарзу усулҳои маъмули бокс хуб мушоҳида гардид, ки ҳарду варзишгар ба сабқат тайёрӣ пухта диданд. Чуноне маълум шуд, мусобиқаи мазкур дар фаъолияти варзишиашон маротибаи аввал рух надода, борҳо қувваашонро дар мусобиқаҳои хурду калон санҷиданд. албатта ин варзишгарон саъю кӯшиш намуданд, то имтиёзҳои бештарро соҳиб гарданду роҳи хешро ба даври финалӣ ҳамвор созанд. ҳамин тариқ баъди натиҷагирии узви ҳакамон, ғолиби вазни 71 килограмм дар даври нимфиналӣ Муҳаммад Ашуров аз шаҳри Кӯлоб дониста шуд. ман дар ин мусобиқа бо тайёрӣ омада будам, аммо дар ин мусобиқа корам барор нагирифт ва мехоҳам дар мусобиқаи оянда боз хубтар омода шавам ва хубтар баромад кунам. варзиш бурд дорад, бохт дорад ва беҳтарин варзишгар ҳамон варзишгаре аст, ки ба бурду бохти варзиш тоқат мекунад, сабр мекунад ва боз омодагии хубтар бибинад ва мусобиқа баромад мекунад. аслан бокс аз варзишгар тактикаву техникаи махсусро тақозо мекунад ва ба гуфти варзишгарон, варзишгар танҳо дар ҳолати дуруст ба роҳ мондани ҷамомади муштараки тамринҳо ба мақсади асл мерасад. дар мусобиқаи мазкур дастпарварони Мактаби махсуси кӯдакон ва наврасони захираҳои олимпия рақами 9 оид ба бокси пойтахт ширкати фаъол доштанд. бояд гуфт, дар Мактаби махсуси кӯдакон ва наврасони захираҳои олимпия рақами 9 мураббиёни бо таҷриба кору фаъолият менамоянд. ҳамзамон дар мактаб ба масъалаи тайёр ва омода намудани мураббиёни ҷавон низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. яке аз мураббии фаъоли мактаб Дилшод Шоев мебошад. дӯстони азиз, ҳамсӯҳбати мо Дилшод Шоев, мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс аз шаҳри Душанбе ҳастанд ва дар мусобиқаи имрӯза шогирдони мураббӣ иштирок намуданд ва ба натиҷаҳои назаррас ноил гарданд. хуб, мехостем дар бобати ҳамин иштироки шогирдони худ каме ҳарф мезадед. киҳо омаданд имрӯз дар мусобиқа аз шогирдони шумо иштирок карданд? имрӯз дар мусобиқа аз 8 нафар шогирдони ман, ки имрӯз иштирок карданд дар шаҳри Душанбе, ин Алиф Иззатулло, Қурбонбеков Мародбек, Раҷабов Фаррух ва Мирзоев Меҳроҷ, Шорухи Шамсулло баромад карданд, ки имрӯз ҷойҳои намоён риктанд. аз 8 каси онҳо 3 каси онҳо Ғулому Файзалӣ ҳаминчунин иштирок карданд, ки яке бохтанд ва ин муҳимаш ин аст, ки устодони варзиш дар ин рақобат бой доданд, лекин варзишгароне ки нав машқро сар карданд, онҳо ғолибият ба даст оварданд, ба финал баромаданд. яъне ки варзишро ҳар кас наметавонад ки пешгӯӣ намояд. кори як варзишгар омад мекунад, кори дигаре бошад омад намекунад. яъне ки варзиш бурд дорад, бохт дорад. беҳтарин варзишгар ҳамон варзишгаре аст, ки ба бурду бохти ана ҳамин варзиш бояд тоқатпазир бошад, таҳаммулпазир бошад. хуб, ба он шогирдоне ки аллакай ба даври ниҳоӣ рохат гирифтанд, чӣ маслиҳатҳо медиҳед, чӣ тавсияҳо медиҳед?
тавсия медодам ба шогирдои мо ки дар шаҳри душанбе тамрин мекунанд, дар тайги мураббиёи ҳама шаҳри душанбе ки тамрин мекунад, тавсияи ман ин аст ки гапони устодро гӯш кунед, аз гапи хати устодотон дур нашавед, барои он ки устодо ҳамчун падар ҳастанд ки шуморо калон мекунанд, насиҳат мекунанд. итминон доред ки аз биёни ҳамин шогирдоне ки ба даври ниҳоӣ рохат гирифтанд ҷойҳои намоёнро сазовор мешаванд. Албатта боварӣ дорам. ба шумо барор комёбиро хонем. саломат бошед. аз рафти сабқат хуб мушоҳида шуд ки мушзанон тайёрии пухта диданд ва ҳар яки онҳо кӯшиш менамуданд то баҳри ба даст овардани зинаҳои ифтихорӣ усулҳои маъмули боксро истифода баранд, зеро мусобиқаи мазкур ба ғолибон имкон медиҳад то ба узви дастаи якачини тоҷикистон ҷиҳати ширкат дар мусобиқаи осиёиву ҷаҳонӣ шомил гарданд. устод шоев дилшод, ман дар мусобиқа финал баромадам. дар мин тӯли 4 сол бокс машқ мекунам. дар инҷо 10 та медал дорам. ӯшон 5 та ҷои якум, 5 таи дигар ҷои дуюм. дар вазни 80 кило ман бо варзишгари шаҳри Кӯлоб баромад кардам. ман ғолибиятро ба даст гирифтам. дар мусобиқа ширкати варзишгарон аз вилояти Суғд шоистаи таҳсин буд. нагуфта намуданд ки нахустин медали тиллоии чемпионати ҷаҳон миёни наврасон ба мушзан аз шаҳри Исфара мутааллиқ аст. ҳамзамон намояндаҳои шаҳри Хуҷанд борҳо шарафи варзиши тоҷикро дар бозиҳои олимпӣ, ҷаҳонӣ ва осиёӣ низ муаррифӣ карданд. дар мусобиқаи мазкур дастпарварони вилояти Суғд аз ҷумлаи муддаиёни зинаҳои ифтихорӣ маҳсуб меёфтанд. салом алайкум. бахшиш як каме вақт шуморо мегирем. хуб, сараввал мехостем худатонро муаррифӣ мекардем. ман Маҳкамов Довуд аз вилояти Суғд дар ин мусобиқа барои иштирок омадам. имрӯз ҳарифам аз шаҳри Бохтар мебошад. бо бори аввал муорибаро ба анҷом мерасонам. хуб, бигӯед ки тайёрӣ чӣ гуна аст? аз шаҳри Хуҷанд ба шаҳри Душанбе омадед ва машқу тамринҳои шумо қабл аз ба шаҳри Душанбе омадан муддати чанд рӯз идома кард? мо хеле тайёрӣ хуб дидем дар ин мусобиқа. мо пеш аз ин мусобиқа дар чемпионати Қазоқистон иштирок кардем. дар онҷо зубор гузаштем. машқи дасти ҷамъона ҳамроҳии тренерам Сулаймонов Муҳаммадҷон ва Мирзобоев Шавкат. хеле тайёрӣ хуб дидам. то куҷо акнун имрӯз шумо боварӣ доред ки рақиби худро мағлуб месозед? имрӯз хеле хуб рақибамро омӯхтам ва ӯро мехоҳам мағлуб кунам. ташаккури зиёд. мо вақти шуморо бисёр намегирем. ба шумо барор комёбиро орзу дорем. ба ҳамин тарз Довуд дар вазни худ бо намоянда аз вилояти Хатлон қувваозмоӣ кард. зимни рақобат хуб мушоҳида шуд ки Довуд дар муқоиса ба ҳарифаш аз лиҳози истифода намудани усулҳои бокс як сару гардан боло буд ва бо хулосабарории якдилонаи доварон Довуд ғолибияти софро ба даст овард. муборак бошад. бисёр як рақобати солим нишон додед ва дар ҳақиқат мо қоил шудем ки шумо бо омодагии хуб имрӯз ба шаҳри Душанбе ба ин мусобиқа ташриф овардед ва мехостем ки эҳсосати шуморо бифаҳмем. рақиб чӣ гуна буд? пурқувват буд? умуман аз кадом ҷиҳат? аз ҷиҳати техникӣ пурқувват буд, аз ҷиҳати физикӣ пурқувват буд? рақибам аз ҷиҳати физика, аз ҷиҳати қувват хеле ба қувват буд. ман ҳарифамро хеле омӯхтам ва дар хатогоҳашро қабида дар раунди аввал буридам. яъне ки ғолибиятро дар даври аввал, дар раунди аввал ба даст овардед ва ана ҳамун зарбае ки шумо ҷониби рақиб равон сохтед чӣ гуна буд? яъне ки шумо эҳсос мекардед ки як зарбаи шумо метавонад тақдири ҳамин рақобат шуморо ҳал намояд?
рақобатро не ки ман барои дасти чапи худ хело боварӣ дорам, зеро ки дар мусобиқаҳои пештара низ бо дасти чапам бисёр ҳарифамро мағлуб мекардам ва дар чемпионатҳои осиё низ дар чемпионатҳои ҷаҳон низ ҳамин усулам хело кор омада буд ва дар ин ҷо низ хело кор омад. яъне ки усули дӯстдоштаву маъмулии шумо ҳамин танҳо зарба задан бо дасти чап аст, ҳамин тавр? ман бо дасти чап бисёртар зарба мезанам ва ин бисёртар ба ҳадаф мерасад, зеро ки дар машқҳо бисёр такрор мекунем ин ударро мо бо тренерон. яъне ин зарбаҳоро дар мусобиқаҳо такрор мекунед. хуб, дар даври финалӣ мо ба шумо барор хоҳон ҳастем, боварӣ дорем ки қаҳрамони ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ мегардед. ташаккури зиёд. албатта натиҷаи дилхоҳи ҳар як дастпарвар қабл аз ҳама дар самти дуруст бароҳ мондани ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ рабт дорад. ҳамзамон пайваста ширкат варзидани варзишгарон дар мусобиқаҳои сатҳаш баланд ба ин таъсири дучанд мерасонад. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад ки минбаъд чунин мусобиқаҳоро бисёртар доир намуда ки то ин ки барои варзишгарони мо таҷриба шуда чеҳраҳои навро интихоб карда ва ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ инҳоро сафарбар карда ки парчами давлати ҷумҳурии тоҷикистонро ва суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ садо диҳад. қувваозмоӣ дар вазни ҷамъи 92 килограмм байни намоянда аз дастаи вилояти хатлон Муслиҳиддин Раҳмонов ва боксчи аз шаҳри Душанбе Ҷумъахон Расулов ба мисли муборизаи аввал пуршидат гузашт. аниқтараш рақобат бо бартарии тарафайн ҷараён гирифт. албатта натиҷаи дилхоҳи ҳар як дастпарвар қабл аз ҳама дар самти дуруст бароҳ мондани ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ рабт дорад. ҳамзамон пайваста ширкат варзидани варзишгарон дар мусобиқаҳои сатҳаш баланд ба ин таъсири дучанд мерасонад. қобили тазаккур аст ки бокс дар соҳаи варзиши тоҷик маҳз дар давлони соҳиби истиқлолӣ аз рушду нумӯ ёфтанаш мужда дод. дар ин дидор бошад намоянда аз шаҳри Душанбе ғолиб омад. варзишгари дастаи хатлони шаҳри Кӯлон мебошам. дар мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба бокс ба номи Мавзуна Чорева иштирок намуда дар рақобати аввал ғолибият ба даст овардам ва дар давраи финалӣ дастболо гаштам. 7 сол мешавад ки ман дар шаҳри Кӯлон мураббии оид ба бокс мураббигӣ мекунам. ҳатто ва шогирдони ман дар Екатеринбург чемпионати ҷаҳон гузашта буд. дар он ҷо сазовори ҷори якум шуданд. байни 36 давлати рӯи дунё сазовори медали тилло шуданд. техника ва тактикаи хуб ҳамзамон ҷисман омода будани варзишгар низ аз хусусиятҳои хоси бокс аст. гарчанде боксчи аз ҷиҳати тактикаву техника ва ҷисман омода бошад ҳам, лек таҳлилҳо нишон медиҳанд ки ба варзишгари соҳибтаҷриба доро будани чунин хусусиятҳо кифоя нест. иродаи мустаҳкаму дарки баланди ҷавонмардӣ ва ба ҳар як имову ишора диққат додани шогирд асоси муваффақияти кори мураббӣ аст. дар мусобиқаи мазкур кори доварон низ хуб буд. тамошобинони азиз, ҳамсӯҳбати навбатии мо Комил Лашкаров, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ва ҳамзамон мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс мебошанд. хуб, бигӯед ки имрӯз дар мусобиқаи имрӯза мо дидем ки вазифаи довариро иҷро намудед ва аслан ҳамин довар бояд вазифаи худро чӣ гуна иҷро намояд, чун як ишораву як баҳогузории довар метавонад тақдири варзишгаронро ҳал намояд. бояд доваро дар ин мусобиқа одилона доварӣ кунад ва варзишгари хубро ва чӣ хеле ки дар ринг ишон меда ҳамон хел доварӣ кунад, ҳамон хел баҳодиҳӣ кунад ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ варзишгари хуба мо барем ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардора дар асали байналмилалӣ. хеле хуб. албатта ана ҳамин мусобиқа ҳам ҳадаф аз ҳамин мусобиқа дарёфт намудани чеҳраҳои нави варзиш аст ва умуман имрӯз он варзишгарон ки дар ин мусобиқа рақобат карданд, тайёрии онҳо чӣ гуна буд? бо чӣ гуна тайёрӣ дар ин мусобиқа қувваозмоӣ карданд? дар ин мусобиқа тайёрӣ
ози пеш аз ин мусобиқа дар моҳи ноябр чемпиони осиё аст баъд аз 2-3 ҳафта боз чемпиони тоҷикистон мегузарад ва дар он ҷо тими мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистонро мо интихоб мекунем ба чемпионати осиё байни калонсолҳо ва байни бонувон сафарбар мекунем. аз нигоҳи шумо ҳамчун мутахассиси ҳамин соҳа ташкил намудани ин гуна мусобиқаҳо чӣ таъсир мерасонад ба насли имрӯзаи мо? бояд мо як хоҳиш дорам ки аз номи худам ва аз номи ҳамаи мураббиёи ҷумҳурии тоҷикистон ки ами дар рушди деҳот чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат гуфтагия ки варзиш аз рушди деҳот мо бояд ҳамун деҳот сар кунем ай ноҳияҳои наздики тоҷикистон дурдарс чӣ кунем ки мисол мегирем ами ноҳияи шаҳринав айнӣ сини минтақаи куло минобод шуробод дар ҳаминҷо бояд бокс бошад барои чунки дар он ҷо хӯроки солим аст дар он ҷо варзишгарҳо тез пайдо мешавад. дар шаҳр ҳасте варзишгар не ки талабот неста талаботе ки завқманд мегӯянд ку толорда машқ мекунад не ки фикриш дар намуди омехтаҳо аст намуди мма панкратион дар дигар фикрҳошон аст. ин хатои варзишгарои мое ки ами дар ҷоҳо меравад баромад мекунад. мо мақсад дорем ки мураббиҳо дар ин мусобиқаҳо дар ноҳияҳои дурдасти тоҷикистон баргузор гардад ва аз он ҷо чеҳраҳои навро мо ба тими мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон чӣ кунем даъват кунем. зеро дар он ҷо табиати тоза аст хӯроки солим аст ва варзишгароне ҳастанд ки дараҷаи қувваи байналмилалӣ доранд. мо хоҳиш мекунем ки дар мусобиқаҳо дар ҳамин ноҳияҳои кӯҳистони дурдаст шавад ва варзишгарони наврасро мо интихоб кунем ба тими мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон пайваст шаванд. айни замон ки бокс дар ҷаҳон аз нави пешрафтаву инкишофёфта маънидод мегардад ба худ сабку услубҳои навро гирифт ки ба варзишгар фурсати кашф кардани қуллаи мақсудро осон гардонид. эҳсос кардани масъулияти баланди касбӣ дар рушду такомул ва сайқал додани дараҷаи тахассусии варзишгар мусоидат мекунад. соли аввали машқи ман аст. Ман аввал машқ мекардам. Чанд сол машқ накардам хотире ки донишгоҳи давлатии тибби Тоҷикистон дохил шудам ва баъд боз як соли охир аст, тӯли як соли охир аст ки бо кӯмаки устодам Малахбеков Назар бале ҷоизаи аввалро имрӯз ишғол намудам. барномаи маҷмӯи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш боз як эътибору ғамхорӣ нисбати варзиш ва варзишгарон мебошад. ҷалби ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш, ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим аз ташкили инфраструктураи зарурӣ вобастагии калон дорад. бояд тазаккур дод ки фаъолияти боксчиёни душанбегӣ чӣ дар сабқати дохил ва чӣ берун аз кишвар назаррас аст. инҷо сухан дар бобати фаъолияти мактаби варзиши махсуси кӯдакон ва наврасони захираи олимпии рақами 9 пойтахт тамом меравад ки тарбиятгирандагони он борҳо бо комёбиҳои оламшумул эътибори миллати тоҷикро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардоштанд. дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал шудам ва дар вазни 60 килограмм ва маро устодам хеле дастгирӣ мекунад ва ман мехоҳам чемпиони ҷаҳон шавам ва ман берун аз давлат дар чанд мусобиқаҳои дигар иштирок кардам, аз ҷумла Қазоқистон ва Ӯзбекистон ва ҷойҳои намоёнро ишғол кардам ва ба ҳама мехоҳам ки ба варзиш машғул шавам. тез иштирок дар мусобиқаҳо ҳамзамон гузарондани ҳамошҳои таълимию тамринӣ дар хориҷи кишвар низ аз талаботи асосии машғулиятҳо буда боиси такмил ёфтани дараҷаи тахассусӣ мегардад. дар интиҳо ғолибони мусобиқа бо медалу диплом қадрдонӣ карда шуданд. бар асоси натиҷагирии узви ҳакамон ғолибони ҷоизадорони мусобиқа муайян гардиданд. чуноне маълум шуд, сабқати мазкур ҳамчун марҳилаи омодагӣ ба мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва осиёӣ маънидод гардид. акнун варзишгарони муваффақ имкони ҳимоя намудани шарафи варзиши тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ пайдо намуданд. умед аст ки чемпионати осиё ба варзишгарони ватанӣ барори комёбиро ба бор хоҳад овард.